ای фарзанди одам, ба худ ва махлуқоте ки туро иҳота кардан назар андоз. Агар касеро бубинӣ ки дар назари ту аз ту дида беҳтар аст, пас нисбати ӯ меҳрубонӣ ва некназарӣ нишон деҳ ва худ тавба бикун ва амалҳои неки худро зиёд гардон. аммо агар ту назар ба дигарон азизтар бошӣ, пас нафсатро бо гуноҳ олуда макун ва онро ба азоби оташи сӯзон гирифтор масоз. эй касоне ки имон овардаед, неъматҳоеро ки Аллоҳ ба шумо ато намудааст ва паймоне ки бо ӯ бастед вақте гуфтед шунидем ва итоат кардем, ба ёд оред. аз Аллоҳ битарсед пеш аз он ки рӯзи қиёмат фаро расад, рӯзе ки ҳар кас талош мекунад дигареро фиреб диҳад, рӯзи ҳақ, рӯзе ки 50,000 сол давом мекунад, рӯзе ки ҳеҷ кас наметавонад сухан гӯяд, ба касе иҷозати баён дода намешавад ва ҳар кас танҳо барои амалҳои худ узр меҷӯяд, рӯзе ки ҳар кас садои даҳшатбор ва фарёдро мешунаванд ва дар рӯйҳо андӯҳ ва ноумедӣ падидор мешавад, рӯзе ки ҳеҷ нафсе ба нафси дигар кӯмак расонида наметавонад ва танҳо Аллоҳ ҳукмронӣ хоҳад кард, рӯзе ки ҳама чиз ларзонида ва аз ҷой канда мешавад. аз Аллоҳ битарсед пеш аз он ки он рӯз фаро расад, рӯзе ки кӯҳҳо ба хоки пошхӯрда табдил меёбанд ва азобаш тӯлонӣ хоҳад буд ва он ҳар касро фаро мегирад, то ҷое ки тифлон аз тарсу даҳшат пир мешаванд ва монанди касоне ки мегӯянд шунидем вале дар асл намешунаванд, монанд набошед.